созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ҷаҳон дар арафаи мавҷи дуввуми пандемия қарор дорад. дар Исфара коркуни милиса сокини солхӯрдаи маҳаллиро латукӯб намуд. тоҷикистон ҳизби халқии демократии тоҷикистон барои обунашавӣ ба нашрияҳои ҳизб маҷбур мекунад. ҷаҳон ба марҳилаи нави хатарноки афзоиши пандемияи коронавирус COVID-19 ворид шуд, иброз намуд директори генералии созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ Тедрос Адханом Гебреесус. тибқи иттилои Коммерсант, ӯ ёдрас кард, ки рӯзи 18 июн созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ барои беш аз 150 000 ҳолати нави сироятёбӣ маълумот пайдо кардааст. тақрибан нисфи ин ҳодисаҳо дар Амрикои Шимолӣ ва Ҷанубӣ ба вуқӯъ пайвастанд ва шумораи зиёди ҳодисаҳо дар Осиёи Ҷанубӣ ва Шарқи наздик ба қайд гирифта шудааст. ҷаҳон дар як марҳилаи нав ва хеле хатарноки пандемия қарор дорад. Коронавирус ҳоло ҳам бо суръат паҳн мешавад. он низ марговар буда бештари мардум то ҳол дар зери таъсири он қарор доранд, гуфт Гебреесус. мувофиқи маълумоти донишгоҳи Ҷонс Хопкинс, дар ҷаҳон 8.5 миллион ҳолати COVID-19 кашф шудааст. аксар ҳолатҳо дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 2.1 миллион, Бразилия 978 000 ва Русия 568 000 ба қайд гирифта шуданд ва бо назардошти системаи рушд наёфтаи соҳаи тандурустӣ, вазъият дар кишварҳои Осиёи Марказӣ на он қадар хуб аст. ҳамагӣ дар ҷаҳон тақрибан 455 000 нафар вафот карданд. тақрибан 4.2 миллион беморони гирифтори коронавирус шифо ёфтанд. коршиносони байналмилалӣ аз мавҷи дуввуми харобиовари пандемияи муосир огоҳ мекунанд. We will overcome this pandemic and be better prepared for the crisis of the future. дар шаҳри Исфараи шимоли Тоҷикистон корманди милиса як сокини 61 солаи ҷамоати Ворух Исломбек Аҳмадовро таҳқир ва латукӯб кард. ҳодиса шоми 11 июн дар нуқтаи тиббӣ назди даромадгоҳи ҷамоати Ворух рух дод. навори латукӯби сокинон дар сомонаи ахбор нашр шудааст. сокини 61 солаи маҳаллӣ дар ин бора ба хабарнигорон нақл кард. бо корманди бозрасии давлатии автомобилӣ баҳс кардем. он вақт бо баъзе сабабҳо корманди шӯъбаи милисаи Ворух Шерзод Пирзода ба назди ман омада бо суханони қабеҳ таҳқир кард. ман ба ин тоб оварда натавонистам ва ба ӯ низ ҷавоб додам. пас корманди милиса маро ба пой ва рӯям зарба зад. ҳамсари ман, ки он замон аз чарогоҳ бармегашт, ин манзараро дида кӯшиш кард, ки корманди милисаро ором кунад, аммо ӯ ба қафаси синаи ҳамсарам зарба зад, нақл намуд Исломбек Аҳмадов. навори видеои ғазаби истифодабарандагони бахши тоҷикии шабакаҳои иҷтимоиро ба бор овард. тибқи маълумоти пешакӣ, агар гуноҳи корманди милиса исбот гардад, ҷинояткор аз ҷойи кор, яъне танҳо аз мақомоти ҳифзи ҳуқуқ озод карда мешаваду халос. ҳуҷайраҳои маҳаллии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан кормандони муассисаҳои давлатиро маҷбур мекунанд, ки ба нашрияҳои ҳизби ҳукмрон обуна шаванд. ҳамин тавр Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан ба ҳамаи корхонаву муассисаҳо мактуби расмӣ ирсол намуд, ки ба шумораи муайяни нусхаҳои нашрияҳои ҳизби ҳоким обуна ҳатмӣ аст. манбаи портали иттилоотии Ахбор.com мегӯяд, роҳбари яке аз корхонаҳои шаҳр аз рӯи ин ҳодиса норозигии худро изҳор намуд. рӯзи гузашта намояндагони ҳизби халқии демократии Тоҷикистон бо ин нома ва нақшаи қаблан тасдиқшуда ба назди мо омаданд. муассисаи мо, ки дар он ҳамагӣ 12 нафар кор мекунанд, бояд ба 15 нусхаи нашрияи Минбари халқ, 15 нусха Сухани халқ ва 25 нусхаи Афкори халқ обуна гардад. ин тақрибан 3500 сомонӣ, яъне тақрибан 300 сомонӣ ба ҳар як корманд рост меояд. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон даъво дорад, ки ҳамеша дар баробари мардум фаъолият мебарад. пас чаро дар ин замони мушкил ба мардуми камбизоат бори гарони обунашавиро ба нашрияҳои худ бор мекунанд, иброз намуд ӯ. дар навбати худ роҳбари ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан Комил Мирзоев ба роҳбарони корхонаву муассисаҳо таҳдид кард, ки радкунии обунашавӣ ҳамчун радкунии дастгирии сиёсати президент Эмомалӣ Раҳмон дониста мешавад ва мақомоти амниятӣ нисбати онҳое, ки рад карданд,
чораҳо меандешад. Комил Мирзоев ошкоро изҳор кард, ки иҷро накардани нақшаи обуна ҳамчун радкунӣ сиёсати президент Эмомалӣ Раҳмон қабул карда мешавад ва онҳое, ки рад карданд, ба ҷавобгарӣ кашида хоҳанд шуд. Хашмгин мешавад сокини шаҳри Сарафшан. ташкилотҳои ҳизбӣ меъбад низ бо иқдомҳои созанда ва нақшаву барномаҳои воқеии худ ёдрас мекунем, ки ин бори аввал нест, ки кормандони ташкилотҳои буҷавӣ дар Тоҷикистон аз обунашавии ҳатмӣ ба нашрияҳои давлатӣ ва нашрияҳои ҳизби ҳоким шикоят мекунанд. ҳар сол муаллимон, табибон ва дигар кормандони давлатӣ маҷбур мешаванд, ки барои обуна ба нашрияҳо аз 200 то 500 сомонӣ сарф кунанд, ки барои онҳо тамоман лозим нестанд. Tojikiston va shuma ma'lum ast, ki yagon hizbi muvofiq qobil amal nest. Va yo hizbo kisagyan va yo hizbi